салом алейкум дӯстони азиз. Ин имрӯз фариза қити очаш қити буромде майдон буромдем, як гулят мерем, оли мерем, ягонҷо гулят мекунем, баъд меоем. Фариза кин дӯстони азиз ягон чӣ бугӯ. майдон мебуроем, нами қити очаш диагностика мерем, я аму рош варам када чо када данзир мо хуб варам натовсаи худшусе варам дар кадеса охрам ну забыл он балнси Фариз Фариза дӯстони азиз обуна шед подписаться кунед бугу. Обуна шед подписаться. Кани я шеърча бухон. Моҳи шоҳи я давлати тилой бирун бадум иттатадум лайза ядидум иттатадум. то охири бо мо бошед. То охири мо бошед. рӯзатон бахайр ба шодӣ бошад дӯстони азиз. Умедворам ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. мо боша ай ба Ониса омадем раҳ ина дар раҳ Фаризада як чашмӣ харидем, бод невидинка падарка доданмона. ина Фаризара либосашо буровардам. баъд чанд рӯзае мегӯм ролтон бихарам, ин хари ролтон хай бо магазин дуромадем, як ҷоя гирифтем. мози бошаш чӣ мекунем? ходдог мекунем. чӣ гирифтем? сосиска гирифтем. мо фақат баҳор мегирем, не сосискаи баҳор гирифтем. баъд хали сабзӣ по-корейски, кетчуп, майонез. баъд инами вақтишда гудакиёмда немихали мепухтагочам. немихали макаронада. ин макарони китайская, не ки немихали мепухта. ё отдельно буд, се таш як сум буд, аммо айно немихали се донаш як сум буд. вақтҳои ма майда буданда. анакоз ями як таш қимати бад будай. наршанагу қимати бад будай. баъд хай барои ходдог булушка гирифтем. нони гармак мегирем. гуфтем ки нон набудай барои ходдог. баъд омада чӣ навистак духтур гуфта ки ҳамаш ай нервай, ҳамаш ай нервтай гуфт, ай асабай бароямон хел меша. як ду дору навистак успокоитель тамом ду дору навист. ва гуфт ки аяму ягон чӣ инми доруро қити навист. ирас як моҳ бухуфтак, ира хай 5 рӯз барои аллергия буромада буд. ма гирифта хӯрда будам ай аптекао, некем бо гуфт ки бо аям бухӯр. баъд боя немхали пантенол немхали крем гирифтем. аптек рафтем, гуфтан ами беҳтарин крем ҳамия гуфтан. хай мира гирифтем. Фариза зубочистка радид, зубочистка бо гирифтем. инем хеле хай барои ма ами қачи додан, инами қа ҳичи надодан, некем як рафтем бо. хай то охир влог бо мо бошед дӯстони азиз. ҳатман ходока якҷоя бо шаварм тайёр мекунем. дӯстони азиз, яду кас савол дод ки банкотон ҳамаш хӯрдед, шавару домад нашкодед инаи кираманижара. дӯстони азиз, омадагимон практически дар хона набудем. якумуш ҳар ҷо меҳмонӣ рафтем. баъд дуюмуш камтар сулфа будем, ҳамамон гриб будем охир. инаку шикоидай ина банкҳо оли яку банки агурчӣ барои ходдог кадесем. абетимонда ят ходдог бихӯрем гуфтем. аку ходдог аями магазинам бихари хубай ай чиам бихари тестайёрам бихари созая. нега хай бо хонда даст дига. инир бухӯр. ҳам хеле бомаза ҳастаки. чӣ аҷоибо. я ду кас гуфтам бодринг чӣ меояд? ҳам хушрӯ меояд бодринг дӯстони азиз ки қарақас мекунад.
Не, на самом деле ам кабумазыки. Не, но Хай. sorumlu ne kam. О. Хайоли. Аку хурдан сар каде. Ama Banko. şayalım nişan da demegirem bu. Банку рои када баяк ташнис кукуруз махкам када биде ҷигори гуфта. Ҷигори ята ои када буд, аммо омадан монда. Хай аку маза омадан монда ои када буд. Мазаомон ки уха набуд, уха нахӯрдем, ам хел кам уха мазашам нафаҳмидем. Оли ваёрам ҳои кунем, иншолло ки нишон метиҳем. Ходдог када истем, ина карачка жарид када истем. барои ходдог маҳсулотош тайёр кардем. Оли ходдог мехӯрем. Ина дӯстони азиз, картошкаро канта жарид кардем, сосискаро жарид кардем. Хайни маҳсулотошо ҳамаш тайёр кардем. Сабзӣ, пиёз, помидор, бодиринги салёни ҳозир тайёр мекунем иншолло. Баъд ина ҳами комментарияда як кас нависае ки хай мо ҷавобшо додем дар комментарияу Фаридун Қисоняро маҷбур мекунем барои как будто мо маҷбур мекарда бошем барои видео кардан. Мо ягон кас маҷбур намекунем. Мисол одамое ки намедонанд ҳами гапоро ҳаму комментари навистан шарт неста. Мақсад шумо намедонед ки мо ё ба хоҳиш хушон кардастем. Мо чӣ хел зиндагӣ мекунем, чӣ кор мекунем, чӣ мекунем, шумо намедонед ки фикри худтона менависед. Барои чӣ хеле фикр мекунед, ман намедонам. Ман ки намедонам, ҳами ягон видео будорам, ягон каса тамошо кунам. Хай илоҷум боша, ягон комментари хуб менависам. Неки набоша, ҳами я лайк мебурам, хеста мерам. На гапи бад менависам, на гапи хуб маъқулам нашид, гапи бад ман наменависам. Хай шумо ҳаракат кунед, ягон гапои хеле чӣ нанависед. Шумо намедонед ки ҳами Фаридун Қисоня чӣ хеле одаманд, чӣ маҷбур кардагием ҳамиёро мо, ё ки худшон ба хоҳиш худшон ҳами видео мекунанд. ҳамин гапҳо дар кор нест. дӯстони азиз, барои ҳамаи шумо хоҳиш мекунам, касе метавона гапи беҳ нависта, гапи хуб бинависа, наметавона гапи хабе необязательно. Дӯстони азиз, дар инҷа боша ман аллакай ёра майонез кардам ва сосискаро меандозам. Дутаги меандозем, ҳа? Двойно. Двойно. Як чӣ андохтӣ, айбаниш ягон чӣ андоз ба? Хай якум помидор будозем. Баъд дӯстони азиз, ман вақте ки видеои паҳлаваро партофтам, ман онҷо гуфтум ки ман якум бора ҳамеро кардастам, ман ҳами ба тарзи аввал гуфтагӣ. Я хело нависиян ҳайфи ҳамун маҳсулото, ҳайфи хелиё, ҳамхел нависиян да. Как будто маҳсулоторо омада ҳаваё харида оварда бошанд. Агар вай афти ҳамун паҳлаван безебам буд, ман ин гапҳои ман фақат ба ҳамун одамо дахл дора. Афтш агар безебам буд, намедонам хӯрдан буда ку ба мазза буд. Не, пахлава чётко омадагӣ буд, маззаш 100% буд. Просто вай мумкин айби духовка вай насиб бош, ман духовка дошам. Духовкаҳои калон бигирим насиб боша, баъд ба то дилум ба мепазам. Бо ин намёк барои чи яку барои ма? Хай мақсад ки ягон гап ҳам маҳсулота ҳеҷ вақт ҳамун одаме ки ҳамин гапа нависагӣ вай овардагӣ нестай. ҳам маҳсулота мо хумон овардагӣ, не ки худои шукр ҳамин хел ба мазза ки омадагӣ буд ки гирифтем. Шавам хӯрдем, саҳриям хӯрдем. Вай як бисёр буд. Як пахлави калон буд. Барои вай ҳами чӣ меган, ҳамун одам ҳозир агар пасша фаҳмида биёй, мумкин авай дар умруш худаш тайёр кардагӣ нестай. Барое ки бисёр роҳро ман медонам ки даже намедонанд авая. Пахлаваш чи намедонанд? Пахлаваш чи худшон намедонанд. Не ки мамхали гапҳои қабеҳшон наменависанд. Афтш иқа безе, маззаш табина чӣ хел безебай, ҳайфи ҳамун маҳсулото. Будан як ду хоҳаре ки раҳмати калон ба ҳамо ки навистанд
не бисёриё гапои хуб менависед. Апао хоҳаро акао додарое ки гапои хуб менависед. Падартонда раҳмат, ба гузаштагиҳотон раҳмат, падару модаратонда раҳмат. Ҳамин хеле бинависед ки мақсад ин ҳами апа хоҳарое ки акао додарое ки гапои беҳ менависанд, гапои хуб менависанд, дастгирӣ мекунанд, дилбардорӣ мекунанд манежара. Раҳмат ба гузаштагиҳошон раҳмат мегӯянд. Хай одамое ки наи чӣ мекунанд, гапои бад менависанд, се равно як одам падарта налад мега. ҳам туда зарурай, ҳам падару ай ту ягон чи осидагия, ягон чи ай даст ту ягон чи хурдагия, нахурдагия лаънат мешнавад. ҳам туда шартай охир. одамое ки гапои хуб менависед, гапои нек менависед, дастгирӣ мекунед, ба гузаштагиҳотон, ба падару модаратон, ба ҳамаи авлодотон ҳазор раҳмати калон. ду хоҳар нависта буд ки апа мои хеле намекунем, якум бояд ҳамун чиёро мепазонем. Ман як фикр кардам ки ду таро мепазонам, гуфт ду қавата мепазонем. Ман фикрам ки якум ду қавата мепазонам ба ухали. Ана баъд як хоҳар нависта ҳамун подробно ҳамаша шурӯъ карда нависта ки апа бояд аделна мепухти, баъд да байнош мемонди. Хайр раҳмати калон, намедонистум инак нафаҳмидам. Иншолло ки бо тайёр карда метем, накем даф нишон наметем. Тамом. Он охали хоҳарода ҳазор раҳмат. Ай мақсад раҳмати калон ба тарбияи ба падару модарат ки тарбияи хуб додагӣ. ҳам як хай гуноҳ як касе диди куҷода як хато када, хай бинавис ки ҳамҷа хато кади. Шарт нест ки ту қадар бинавис ки мон ҳайфи ҳамун маҳсулото дилум шуриду, дилум мехалишиду. Хай буро ки ту буғуз боши, охи дилшурак дошта боши, ба айби пахлавӣ манизай охи. Хай бiraверм. Хай дӯстони азиз, ҳоли ина блюдо гӯсам манижа тайёр ки кард, бо нишон метаем. Якумар блюдо кади. Дӯстони азиз, инам хеле тайёр кардем. Риятш маҳваш риятш Соняда мемонем. Ира мо папаш кати Фаридун мехӯрем. Фаризада боша ин хеле закаснои тайёр кардем. Барои ки вай намехӯре хазира, барои вай хеле тайёра кардем ша. Гирифта мехӯре. Нем хеле хай ба мо иштиёи таом. Касе хӯрдасе ба шумо иштиёи таом. баъд ина ҳаму я пашка нависта буд ки ма маҳваша маймун гуфтум. Маймунча, ман ҳамаша мегӯм маймунча, и ай дӯстдорӣ мекунам маймунча гуфта. И ягон ҷои хафагишам нест, чишам нест. Хай мо оилаи мо ҳами хел ма ҳами занмам як хел вақто маймун мегӯм. Курицам мегӯм. Ма ир ба хеле ҷанг карда намегӯм ку. ай дӯстдорӣ гуфти рӯсо ки от любя мегӯм карочи ҳамаша. Барои авай аҳамият натеди қавқа гапда. Кани блюдо хай набошам мекунӣ. дӯстони азиз, дар ҳаминҷа боша видеоро ба поён мерасонем. То видеои оянда дар паноҳи худо бошед. Хай бега ягон чи тайёр кардем, видео мекунем ва пага мепардем. Насиб ҳамун макарони тайёр мекунем як ҷоя. Хайр дӯстони азиз.